ҳамдорон азиз, натиҷаи истифодаи оби қатрагиро дар ангур зорҳо ба шумо нишон медиҳам. Ин бастани ангурро бинед. Ҳамин ангурро пас аз ман мебиём, худо хоҳад. Ина бинед. се бор авака хомток кардагиам. ҳолиам бо карсоне, мана бинед. ин ҳамаш бо оби қатрагӣ мана. оби қатрагӣ омадагӣ ҳон онҷо мечакад. Инаш мебиёяд бехи ангур мечакад. Мана хай дуртар чакиданаш дар кору. Ва ангуроша бинед. гузарем ин тараф, ин ангурро бинед. ҳар як ангур 100 кило зиёд, 150 кило зиёд бор дорад. ана ман оянда пешниҳод карда додам ки дар ҳамин як ангур 150-100 кило намонем, 50 кило монему, дарҳо ана 6 метр нашинонему, дар 3 метр ва байни қатор 5 метр кунем, агар беҳтарин мешавад. Чунки агар мо дар ду ангур ду кунда 50 килоги 100 кило монем, беҳтар аст назар ба он ки дар ҳар як ангур 100-150 кило монем. ла ба аненаш чиликаки сиёҳ будааст. Чиликаки сиёҳ мегӯи, сафед мегӯи. Сиёҳ. Ина анаин касал. Анаин касали ана ҷил задагӣ оидум алака задай диде. Хавз дору засуден, ина алака ина. Дору вай техника хил монад. Ана. Ира алака дер карсудем, аз манам касал зад. Ин бояд чиликаки сиёҳ бошад, ака. Сафеда меган? хай мебинем. Не вақт фикрам сиёҳ бор метоба. Ин да тана ин медони чанд кило аст? ҳар якташа 150 кило мондагии ина. Бинед ина. Ана ин натиҷаи оби қатрагӣ. ҷураҷоно, вохӣ кардед, оби қатрагӣ кунед. шумо нағз эконом мекунед. дар паноҳи худо бошед.